бале бардора ҳамаи мо мусалмонем ва ҳамаи мо медонем ки пайдоиши одам чӣ гуна ҳаст ва одам чӣ хел пайдоиштагиае ва одам аз чӣ пайдоиштагиае ки офаридагиае ҳамаеро мо медонем. Масалан дар давоми видео ягон фикр накунем ки типа мо намедонем, типа ягон хел дига гап задестем ва ҳамин қадарша гуфтанем ки ҳастай теория Дарвин дар бораи эволюсия ки одам типа аз маймун омадагиае. Ман гуфтаистам ки типа ман медонам ки одам аз маймун пайдоиштагӣ нестае. Не ки одамо намедонанд ки гудаки ба дунё меояд, ягон кас намедонад ки чӣ гуна таваллуд мешавад ва чӣ гуна гено дар организми ӯ метавонанд бошанд. Яъне ки видеоеро ки ӯз тамошо мекунем бародаро, на танҳо ба маймун и одам монандай ва яъне ки чизое ҳастае ки хеле ҳам шуморо ҳайрон мекунад дар и одам. Ҳамада салому алейкум, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. ва бардора пешаи видеоро тамошо кардан ссилкае ки дар комментарияи видео закрепиштагиае ба шумо имконият медиҳад ки дар бурди ҷанговар бозингаро сумкор кунед ва ҳатман бардор дар вақти полин регистратсия кардан, агар ки шумо дар депозити аввалтон промокоди канала истифода барен, шумо метавонед ки то 6500 рубла бонус ба даст биёрен. Ссилка ва промокод дар комментария закрепичидагиае. чӣ хеле ки теорияи Дарвин ҳастае ки мега одамо аз маймун баромадагиян, як зана кӯдаки таваллуд кардагие ки на танҳо намуди зоҳириш, ҳатто рафтор, гуфторшам ба маймун монандае. Намедонам мумкине ки Дарвин ҳамиёро дар назар дошт ҳамчун маймун, типа одаману но маймун да монанд дидоран. Кароч ман намедонам бардоро, но видео хеле ҳам ҷолибае, то охира тамошо кунед. Шинос шавен, и бача Эли ном дора. Ӯ 21 солае. Албатта ки шумо ҳам ҳамроҳи ман розӣ мешавед ки намуди зоҳири ӯ хеле ҳам ғайриоддие. Яъне ки аз нуқтаи назари наука ӯ монанд нестае ҳатто ба Homo sapiens, яъне ки Homo sapiens одамии ақлдорае, ба Homo erectus монандае, одамии ростгарда. ва чӣ хеле ки дар аввал гуфтем, ӯ на танҳо намуди зоҳириш қатъи аз дигаро фарқ дора. Модари ӯ чӣ хеле ки мега, ӯ ягон вақт хурдагӣ нестае. Чизе ки модараш барои ӯ тайёр мекунад ва чизе ки дигарон мехӯранд. Хай типа камтарак ноз доштае, чизое ки дар хона намехӯрдае, дигар ҷода мехӯрдае, фикр кардем может ягон ресторан меравад. Не бардоро, ӯ ба ҷои и ба ҷангал мерафт, меваву банану ягон намуд чизи дигар мехӯрд аз ҷангал. Хеле бисёрие шумо мегӯянд ки братан ҳастае одамое ки умуман дигар чиза мехӯранд, танҳо меваву сабзавоту банан хай ҳама мехӯрад. Но это не точно. Не бардор, як чизи ғайриоддии дигар и дора ки беғарз аз банану дигар чиз хӯрдан бо алаф ҳам мехӯрад. Чикри не, ман чикри ровар дар назар надорам, реални алаф ва остальни рафторош ҳам ҳамаш тамоман ба одам монанд нестае. То синни соли гуфтем 21 сол дорад, дар ҳамиқа вақт гап задана ёд гирифтагӣ нестае. Ягон чизе ки мехоҳад бига, ягон чизе ки мехоҳад бифаҳмона, овоз қати мефаҳмона, мисли овози маймун, яъне ки ҳама рафторош ба монанди маймунае. агар ки як нуқтаи назари наука нигоҳ кунем, одаме ки дар гирда атрофи таваллуд мешавад ки ба ягон намуд забон агар гап зана, ӯ ҳам ба ҳамун намуд забон гап мезанад. Масалан, тоҷик мо таваллуд мешем, ин маънои ӯро надорад ки мо тоҷикӣ гап мезанем, барои он хотире ки падару модари мо тоҷике. Агар ки гудаки дар оилаи тоҷик таваллуд шудагӣ боша, аммо аз гудакиш ӯро бар дар Америка партод, дар байни падару модари американс, ӯ калон мешавад, суханҳои англисиро мешнавад ва ӯ ба забони англисӣ гап мезанад. ҳатто тоҷикиро намедонад. шумо баъди калон шуданаш мере нигоҳ мекунед, гудаки хитона яъне ки тоҷикиро намедонад, барои он хотире ки ӯ умуман шнавидагӣ нестаи гапа. Ҳамун забонро шнавида ба ҳамун гап мезанад. Ай одам дар муддати 21 сол забони падару модари дигароро шнавидагиае, не ки гап намезанад. Танҳо овози маймун қати ишора мекунад, мефаҳмонад. Бардор ба фикрам як чишми ман отдельно маҳкам шуда, дигариш ман хов дорам, ман шавда видео снимат мекунам, то ҳарҷ маҳкам шуда хай съёмка кардан мегирам. ҳарҷ маҳкам шуд ба хов мерам. Не ки бардоро ман бачаро фаҳмида метавонам, ин лавзи модариро бинед. iyo bamuvuze nabi cyangwa iyo agiye agakubitwa nkabona umwana wanjye yakubiswe birankomeretsa cyane. Ман ҳамеша ба фикрам гапа ёдам мегирам. Албатта чӣ хеле ки фаҳмидем бародор, агар ки ҷиддитар ба ин кор назар бидозем, ҳам худи бачада ва ҳам худи модарашда хеле ҳам қине дар ин состояние зиндагӣ кардан, ба хотири оне ки ин бача ба ғайр аз оне ки тамоман рафторош монандӣ намекунад ба дигаро ва ӯ развитияш ҳам суста, яъне ки тафаккуруш, ақлиш аз ҳамин хотир мактаб рафта наметавонад, яъне ки намехонад ва ин ҳолата на ҳама одамо ҳамдардӣ мекунанд, бисёриё масхараву мазоқ мекунанд атрофиёшон, ҳамсояшон.
оҳиста оҳиста ҳамин хеле мешавад ки ҳамсояҳошон ӯро мазоқ мекунанд, масхара мекунанд, маймун гуфта мезананша ва баъдан паступинаи аз одамизод метарса ва бисёри вақти хича дар ҷангал мегзаронад. гарчанде ки ӯ аз одамо метарсид ба ҷангал мерафт, контакти ӯро байни одамо қатъ намекунад. мақсад ҳаст ӯ байни одамо да мегардад, чӣ мекунад ки бештари вақти хича ҳаракат мекунад ки чӣ хеле одами оддӣ ҳаракат мекунад ки байни ягон одам да боша ӯ ҳаракат мекунад ки бештари вақтша дар ҷангал бигзаронад. ва ман гуфтаниям ки одаме ки одам да таҳқир мекунад, мазоқ мекунад, масхара мекунад, мезанаш ба хотири оне ки ӯ ранги дигарон нестай, чӣ хеле ки дар ҳолати ира ҳайвон мегӯянд, ман фикр мекунам ки ҳамун одамо худшон бештар ба ҳайвон монандӣ мекунанд, чем одаме ки ӯ ҳайвон мегӯянд шуд. бале гарчанде ки рост талхай мегӯянд, не ки иш ростае ки одам хеле ҳам чизи опаснее. ҳамаро ман дар назар надорам, бале бародаро, но бисёриёш шумо розишин. касе ки дар Россия ҳастае ва мехоҳад ки 3 маротиба аз оили ки Россия зиёд кор кунад, метавонем бародаро ба номрое ки дар рӯи экран ҳастае WhatsApp доранд. ба WhatsApp ямо алоқа бароен шуморо дар Южни Корея, Литва ва Полша ба ҷои кор ва ҷои хоб таъмин мекунанд. ба боварӣ метавонен обращаться кунен, бе ягон ташвиш бирен кор кунен. бале сачувствовать кардан на танҳо и писарда ва модари удам кардан дар кора ки модари беҳтарин занак ва занаки хеле ҳам бақувватай, гарчанде ба ҳамаи танқисиҳо нигоҳ накарда ӯ писари худша дӯст медорад ва ӯра тӯҳфа аз парвардигор меҳисобад. гап дар сари ки пеш аз эли ӯ 5 маротиба ҳомила буд ва ягонтаи ӯ зинда ба дунё наомаданд. эли ягона писари ӯ ки зинда ба дунё омад. албатта ки писаре ки ба ягон кас монандӣ надорад, тарбия кардани ин гуна писар хеле ҳам қинае. ҳамаи мушкилию танқисии зан сабук мешид танҳо дар як ҳолате ки агар ҳамсояҳошон нисбати ӯ эҳтиром қатъи чӣ хел бигӯм як фаҳмиш, як одамгарӣ қатъи агар рафтор мекарданд. модари эли мегӯяд ки ҳолате мешавад ки эли аз одамои дигар чунон метарса ки чашмаш кадом тарафе ки мебина ҳамусо мегреза, чӣ қадар қуввате ки дорад. ва модар чӣ кор мекунад дар ин ҳолат? медава аз пушти писараш. агар ки аз дами писараш надава, писараш метавонад просто гум шава ва ба хона барнагарда. дар синни соли 21 солагиш чӣ хеле ки гуфтем развитияи ақлшам хеле ҳам пастай, ҳамин хотир ӯ наметавонад бе ёрдами модараш дар зиндагии хича биқапа. ҳамин хеле ҳолати шидагие ки як ҳафта ӯ гирехтагие ва модараш аз пушти ӯ давидагие. хай байнда мумкин дам гирифтау, но як ҳафта ӯ гирехтагие ки дар натиҷа 230 километр модараш аз дими ӯ давидагие. дар охир зан маҷбур мешавад ки як чиз ба монанди чӣ хел бигӯм чӯбе ки дар сараш банд дора ҳайвонора меқапанд, ба намуди ҳамӯ кунад то ки писараша биқапа. албатта ин хеле ҳам душворе бародаро. мегӯянд ку фарзанд чӣ гунае ки набоша барои модар падар азизае. бисёри одамҳо ҳатто тасаввур карда наметавонанд ки чӣ рӯзора ҳар рӯза ин зан паси сар мекунад. ба ҳамаи нигоҳ накарда ӯ писари худша дӯст медорад ва ҳар рӯз аз худо миннатдорӣ мекунад ки ба ӯ писар бо номи эли бахшидагие. як вақт дар бораи ӯ журналистҳо хабар меёбанд ва дар бораи ин писар документални филм ба навор мегиранд ки дар уҷа модараш рост ҳама историяи ӯро нақл мекунад. ба гуфтаи худи занак ба он нигоҳ накарда ки дигар ҳамсояҳо хеле бад нисбати ӯ рафтор мекунанд, дар байни ӯ ҳаст ҳамсояҳое ки рафтори хуб мекунанд, муомилаи хуб мекунанд ва ёрдам метаҳанд ба ӯ писараш ки писар аз ҷангал дуртар бигардад то ки гум нашавад. баъзе вақтҳо хӯрокаву нӯшокиҳои газированӣ меёранд ва мутаассифона одамое ки масхара мекунанд ӯда аз одамое ки рафтори хуб мекунанд бештаранд. бисёриҳо да ӯ тамоман одама намебинанд, танҳо як ҳайвона мебинанд ки нисбати ӯ ҳайвон метавонанд ки масхараву рафтори бад кунанд. ман як чиро намефаҳмам ки на танҳо дар одаме ки ба ҳайвон монандае, просто ҳайвон да ҳатто масхара кардан и айрӯи одамгарӣ нестае. оз бисёриҳо фикр мекунанд ки хай кӯдакоам масхара мекунанд, кӯдак ақл надора. не бародаро, чӣ хеле ки занак нақл мекунанд, на танҳо кӯдако, одамои калони ҳамсояҳо ҳамун истиқоматкунандаҳои ҳамун наздикишон масхара мекунанд, одамои калон. ҳатто ҳамин хеле ҳолатҳои шидагие ки зан писарша лату кӯб кардагӣ аз ҷангал меёвад. албатта ки одамои калон кардагиянд ки дар ӯ вақт дили зан пора пора мешавад. не ки хушбахтона филме ки ба навор мегиранд журналистҳо, документални филм тамоми ҳаёти ёра тағйир метавад. бисёри одамо дарк кардан баъди ин кино ки через чӣ мушкилиҳо
рӯбарӯ мешаванд ҳаррӯза и оила. оҳиста оҳиста мненишон фаҳмишон нисбати оила тағйир ёфтан мегирад, албатта ки ба тарафи хуб. Организаторҳои ин кино фонд мекушоянд барои ҷамъ кардани маблағ, ки дар натиҷа 1000 фунт стерлинг метавонанд ҷамъ кунанд. албатта ки суми ӯ қадар суми калон ҳам нест, не ки создателҳои ҳамин филм умедворанд ки худ як заррае ҳам боша дастгирии ин оила қабул кард ва ҳам материални ҳам психологически аз тарафи ҳамсояҳо. боз шумо фикр кардем ки эли ягона ҳолате дар ҷаҳон не ки не бародаро. дар руанда оилаеро ёфтагиянд ки ҳамаи кӯдакош ба монанди элиянд. ин намуд оилаҳо як чандтаанд, падару модарошон гарчанде ки ғайриоддӣ натова одамои нормалиянд, не ки кӯдакошон немехелиянд. аз эли ёра фарқиятшон ҳамиае ки камтар тағйир доранд, мақсад полностью ба маймун монанд нестанд, не ки тавоноии дар мактаб хондана надоранд. албатта ки ин оилаҳо аз тарафи ҳамсояҳошон рафтори бад намедиданд, барои он хотире ки дар ин деҳа бисёри оилаҳо ҳам хеле буданд. не ки фисёравно ҳаёти ӯ хуб намегузашт, барои чӣ хотире ки ӯ хеле ҳам ғам доштанд, хеле зиқ буданд аз хотири оне ки ӯ бояд кор кунанд ва бихӯронанд оилара. барои нигоҳубин кардани кӯдако на қувват мемонад, на вақт, ва дар натиҷа чӣ кор мекунанд? давоми 3 сол кӯдакора дар хона маҳкам нигоҳ медоранд. хушбахтона дар бораи ин оилаҳо журналистҳо дарак меёванд ва мехоҳанд ки ӯро ёрдам битанд. кӯдакора дар общественни центри убума ҷойгирӣ мекунанд. дар инҷа тақрибан 400 кӯдаки кӯмак мегиранд ки уровни развитиашон каме пастае, чем дигар кӯдакҳо. специалистҳо дар инҷа ӯро хондану навиштана ва кор кардан дар компютера меомӯзонанд. яъне ки аз ҳамаи мо чӣ хулоса меёрем ки одам бояд одам бошад дар ҳама ҳолат. вақте ки ту як каса танқид мекунӣ, як каса паст мезанӣ ё ки ба намуди зоҳириш ту ӯро масхара мекунӣ, пеш ай и ту бестак фикр кун ки оё ту ба ҳамин ҳолатат одами ҳақиқӣ ҳисобида мешавӣ ё ин ки фарқияти байни ту ӯ дар чӣ мемонад. ва як чиз дигара ин ҳолат моро мефаҳмонад ки меҳри модар, қадр доштани фарзанд дар назди модар чӣ гунае ки ба ҳамаи нигоҳ накарда ин модар 230 километр аз дими писараш давид. барои оне ки мо падару модармона қадр кунем, мо дар кор нестае ки модари мо 230 километр аз дими мо бидава. мо ҳамеша бояд бидонем ки модарои мо тайёранд барои кора кардан, не ки хушбахтона мо одами солимем, хушбахтона мо зиндагӣ кардастем. ҳамин кор ба вуҷуд намеояд ки модарои мо аз дими мо 230 километр бидава, баъдан мо меҳри ӯро дарк кунем. но ҳамин қадарша бидонем ки ӯ тайёранд барои кор. падару модаротонро қадр кунед. видеои канали мара интизор шавед. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.